Ассалому алайкум. Якчанд эълонҳои нави ҷойҳои корӣ. Ронанда бо расон, водител дастафшик, шофёри категорияи БС то 35 сола, 5 рӯзи аввал 500 сом плюс абед, рӯзи корӣ баъди 10 рӯз аз 120 сом плюс абед. Баъд абъём мешавад аз 150 сом то 220 сом. Коргари постоянӣ дар кор. 2-3 моҳ кормекардагӣ дар кор нест. Маош 10 рӯз пас дода мешавад. 3-5 рӯз кормекардагида маош дода намешавад. Суроға шаҳри Душанбе. Дастафшик экспедитор. Дастафшик бо мошини шахсии худ лозим. Opel Zafira Caravan Combo. Лубои мошини универсал багаждор. Маош 5000 сомон. Суроға шаҳри Душанбе. Коргар дар амбор. Коргар дар амбори маҳсулоти хӯрока лозим. Сину сол аз 18 то 40, ҳисоби дурусти маҳсулот, қабулу равонаи дурусти маҳсулот, аз худ кардани номгӯии маҳсулоти дар амбор буда. Маош 3000 сомон. Суроға шаҳри Душанбе. Дар ширкат дастафшик лозим. Музди маош 3000 сомон плюс мукофотпулиҳо аз рӯзи душанбе то шанбе аз соати 8 то 6 бегаҳа занг занед. Суроға шаҳри Бохтар. Курьер лозим барои бурда расонидани маҳсулотҳои хӯрока ба суроғаи муштариён. Транспорт электрический скутер. Маош 2100 сомон. Суроға шаҳри Душанбе. Дастафшик. Водител дастафшик лозим. Мошин аз ширкат. Территория шаҳри Душанбе. Категорияи Б. Маош 3000 сомон.